ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз як канала барои шумо тавсия медиҳам. Медонам ки канали пухтупаза нағз мебинен. Ба ҳамин суратош маълуме ки ҳама оригинална пухтагиай. Ҳама инами питса бисёр дар канали ман мепурсен. Ина питса дароен тамошо кунен. Беҳад хамири мулоими хушрӯ рецептош аҷоиб хушрӯай. Даромада аз номи канали Мамалайф салом расонен. Ҳамин дар сурат худаш маълуме ки чихе ҳунарҳои хушрӯ доранд, чихе ира мариноватҳои хушрӯ мекунанд. Беҳад ба дасту панҷа кадмонӯи беҳтаринанд. Дӯстони азиз, каналшона ман силкаша дар комментария закрепид мекунам. Даромада обуна шавен, дастгирӣ кунем бо як модари тоҷик ки иқа ҳунарҳои худша барои шумо пешкаш кардагиай. Бо як чиз не як чиз аи канало шумо меомӯзем, баҳри оилаи худтон мепазен. Беҳад чизои нағзай. Ман ягон канали мисол хеле безеб шумода ягон бор тавсия накардам. Ҳама каналое ки ҳамин ҳастай каналои беҳтарини ки пухтупазошон бо сатҳи олӣ барои шумо пешкаш кардагиай. Раҳмат дӯстони азиз. Дӯстони азиз, имрӯз омадем намҷа денраждения зодрӯзи як дугонаи Зайнаб. Бисёр Зайнабҷона мепурсен, ҳозир дар ҳамин наворо ҳастай, тамошо кунен. Зодрӯза тайёрӣ ба ҳамин дастархонсозкунияй. Хай ки ҳамсояҳай мо омадем ай ҳамин аввал то охир ҳаминҷа будем. ҳозир дастархонсоз кардестем, намҷа самбуса печондестем, анҷа ҳамсояҳо ёрдам кардестем. Тамошо кунен, беҳад хел пухтупазои хушрӯ ҳамсояи мукадбону ҳай ҳама намуди ина мурғора мариноват карда пухтагӣ ҳамаш ҳастай. Дӯстони азиз, то охири навора ҳамроҳи мо бошен, давоми зодрӯза тамошо кунен. Чихе бо ҳавас ҳар як модар мехоҳад фарзанди худша ҳамихел зодрӯзша ҷашн бигирад ки барои хурсандӣ ҳамун дили гудак барои як дугонаҳош мебиёяд. Як ҳами духтар чихелай ҳамсинф дора, дугона дора, мебиёяд беҳад хурсанд мешавад. Гудако иҷада оша зирбакш ҷӯшидестай. Худованд ҳамаи ҳами фарзандои мора бахту тахтия, умри дарозу тани сиҳатия ба ҳама орзуҳомон бирасона худованди меҳрубон. Ина дӯстони азиз, оша дам мепартоем ҳозир. Ман камакай ҳамаи ҷош мода навор кардам. Анами салат беҳад салати бамаза барои шумо ман камтар хушрӯтар нишон додам ки бубинен. Бо ҳастай хай одамое ки намефаҳманд накардагиян ягон бор тайёр. Инам хел майда карда бодиринга реза мекунен, чиза помидора реза мекунен, капустара майда ҳама дидестен чихе анам хел борик борик реза мекунен. Мурч мекунен камтар, ҳамун мурчи сурху, переци сурху ҳам ай сиёҳакаш. Баъд намак аралаш мекунен. Инам хел аралаш мекунен, беҳад салати бамаза мешава. ҳам хел қати ош, қати ягон хӯрокҳои дига беҳад бамаза. Тамошо кунен дӯстони азиз. Иам як намуд рецепт барои шумо буд. ҳам хел оша дарунаш да чеснок қати дам мепартоем. Салата камтар ман украшени кардам. Инам хел салата ки ба маззаи оливия. Иҷа самбусои мо инами тайёр кардестем. Беҳад тесташ аҷоиб бамаза ҳай дӯстони азиз. Тесташа бинед чихе варақӣ хушрӯ мебиёд. Дар ҳақиқатан маззаи самбусарам бо лаззат буд. Гӯшти реза қати ман нағз мебинам. Ҳеҷ ҳамин гӯшти фарша нағз надидам. Реза фақат да ҳамаи ҳамин фаршдоро хӯрокҳо ман реза мекунам. Манту, пилмен ҳамашда. Иҷа ҳам ҳамихел самбусаҳои бамазза. дӯстони азиз, бо мо бошен то охири навора тамошо кунен. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر
خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خوام بنازه خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازه من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری منی زندگیمی هم پاکتر ز ماهی ای کاشکی نبینم داغی تو را الهی ای کاشکی نبینم داغی تو را الهی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جانی جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خواب بنازه خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازه خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازه دخترم تاج سرم ای امید و باورم تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم دست تو آرامش قلب من عزیز من تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من تو فرشته زمینی تو برام дӯстони азиз тарзи тайёр намудани як намуд булучкаи беҳад болаззатай рецепташам хел ним пиёла равған қариб як пиёла шакар як стакан шир як стакан оби ҷӯши ки нав ҷӯшидагӣ ва дрожжу як дона тухм ҳамхе як стакан шир хина камбуша мешавад барои оби гарм меандозем гарм мешавад дрожжа дар оби гарм ҳамхе бинем ки оби гарм қати шир бо гарми бад набоша ки бад дрожж бисӯза ҳамхе широ гарм шава як тухмаки меандозем баъд равғанша меандозем мешӯрем хамира орд бо чашм ҳамхе мебинем ки сахтак шуд сахте ки як хамири нонборӣ сахт намешӯрем дӯстони азиз барое ки ами даст ки ҷудо шуд бо 2 қошуқ равған охир да ҳамроҳ карда як бори дига бо мешӯрем айдаст ҳамаш ҷудо меша хамир лекин хамир мо мулоимак меиста ҳозир тамошо кунем ки чанд сахтиш мешава барои бисёр одамон сахти бад мешӯранд ба булучкара мепазанд булучка сахт мебиёяд хеле хамирш қайши сахтай ва ҳисобе ки нами хамира сахти бад мешӯрен инами рецепти мақати кунен беҳад булучкаи бамаза мебиёяд ҳам булучка 2 рӯзам 3 рӯзам беста мулоими хушрӯ меиста инами хеле сахтиш на он қадар сахта булучка мерасам 1 соата мегирем ҳамхе ростиш мекунем чӣ хеле ки хай хоҳен шумо ба ҳами тарзи мамикадагӣ кунен бо беҳад хушрӯвай ма 4 таша дигар намуд мепечонам мондагиша дигар намуде ки паста яъне мекунам ҳамхе шакар қати беҳад болаззатай ина иш як намуд печондани навай аҷоиб хушрӯ мешава ишам ёша бо майда ҳамхел як размер
печонда ҳаминҷа тайёр ҳозир мемонам. камтар рӯ бигиранд. Булочкаро ҳама вақт бимонен дам бихӯра, ҳами рӯ бигира. печондааш дам рӯ мегира. Инам хел вақти золачада тақсим мекунем, мемонем я 20 минут бори 15 минут зиёда, 10 минутам камай рӯ мегира. Рӯ ки гирӣ бо тунукунишам бо ҳами хамир беҳад хушрӯ мешавад. И хамире ки ман якум тестай вай гирифтам, 4 тақсим кардам, ҳамун калонуяй як намуд булочкае ки новинка мепечонам. Ина тамошо кунен. Сливочный масло қатӣ мекунам дарунашда. Тестамо худи ширинакай дар кор нестай. Ида шакар, майдоҳоша шакардор мекунам. Барои беҳад булочкаи ширина кӯдакои ман нағз мебинанд. Ами сливочный масло хали меша, ранги слоёни меша дарунаш. Вақте ки тоб метием, наминҷа бинед, тоб метием озӣ бо диққат дуташа нишон додагиём тарзи печонданша беҳад осонай. Як бор бинен ёд мегирен. Агар шумода калони баъд маъқул набоша, ҳамира бо майдатар мекунем. Инами хел ба аймубайниш корча қатӣ бубирен шумо, агар хали надошта бошен. Ма барои коврика набирам гуфта ба корча накардам. Инами хел мепечоненша. Бинен чӣ хел қабат омадаг. Ҳамун сливочный маслои шакидагимон ранги касичка мешава. Касичкаи дутага мебофем гӯё. Осонай инамудуш. Ҳамихе оли баъди пухтан аҷоиб мебиёя. Мебинен мегӯян ира чӣ хел печонда боша. Лекин осонакай набинен. Инам хеле дӯстони азиз, ҳар душам хел мекунам. Ҷа 4 мешава. 4 булочка яхелак ранги гули розабори. Ҳами хел сливочный масло ки вақти қабатошда мекунем беҳад ҳами хел мулоим мешава. Булочка аҷоиб хушрӯ мебиёя. Хай бо ҳастай ки хеле любители вай ҳастку мак барои булочка бо корица астку, корица меган. Ҳама хай любителош ҳастай мехоҳен бо хай хали кунед. Мада ҳами ҳичи дар кор нест, маъқулам нест ҳам хали чизо. Фақат ма ҳамин сливочный маслоро холӣ кардам. Баъд шакардор бисёр вақт ҳами кӯдако ширини баъда нағз мебинанд. Ами шакардор тайёр мекунам. Осонакай дар ам печонданшам беҳад осон. Фақате ки ҳами қабатош хали руда биёя. Камтар вақти тоб додан якум рияда тоб мехӯра, ҳаракат мекунем ки қабатош руда биёяд, ҳамихе гул хушрӯ маълум шава. Иҷода ядута бо ами дилак нишон метиём. Плюшка меган и булочкара саюзияй. Дар канали ма чандта видео ҳаст ай ҳами. Ҳай подписчикои навда гуфтум надидагиянд. Баъд рецептша пурсидам булочкара. Якта видео ҳастай. Камтар штатив ки надоштам, хали айсараш то охирша рецепта нишон додагӣ нестам. Барои шумо шуда бо айсар ҳами аз аввал то ами чӣ ки дар корай ҳамура сиёмка кардам. намхе тухма зардиву сафедиш ҷудо мекунем. Хали ман намекунам. Ҳами якта тухма мешканам, аралаш мекунам. Дар болои ҳами булочкаҳо мешакам. Тамом. Намхе булочкаҳомо сирхаки хушрӯ омадай дӯстони азиз. 4 тайму кардам. Мондагиша инам қадар шуд. Ба як дона тухму ба як стакан шир и қадар булочка мешавад. булочка рецептиш бо баракатай. Вақти шири холира мекунен, камтар булочкаи хали дига хел мебиёяд тесташ. Вақти камтар оби ҷӯшомадагӣ меандозем, тесташ беҳад бо мулоими хушрӯ мебиёяд. Набинед? Аҷоиб необичный роза шуд. Метавонем шумо майдатар кунем, мадам хе калон размер маъқул буд. 4 ҳамишава калон ба ёша хел пастаяни мекунам. Ай инамуд. Камтараки сахарни пудра мекунем болоша.
барои ороиш беҳад хушрӯй. Баъд ҳамин сахрни пудра меиста, мешина, ширин меша болои ҳамун булочка. дӯстони азиз, ҳамаи кӯшишҳо барои шумо ҳай. Лайка фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед канала, то ки дигарро да падилитса кунед ба шиносотон канала. Обуна шавен, кадоме ки обуна шудаги нест, обуна шавен, барое ки вақти тамошо мекунен обуна бошем. Бо хубай ҳам мо да пешрави канал мешава, ҳам шумо да аз ҳамаи видеои мо бохабар мешавен. иншоалло бо видеои оянда бо пухтупазои нав ба нав бо хоҳиши шумо якта якта иҷро шудан мегирам. майли хай дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.